давоми романи фирдавсӣ, шоири ноком. рӯзе аз рӯзҳо як марди ношинос фирдавсиро суроғ карда ба бош омад. хизматгори шоир ӯро ба ҳуҷраи даруни боғ бурд. ношинос дуққат шуда салом кард. ва алайкум ассалом. фирдавсӣ як лаҳза ба вай назар духта, дар он марди қадпасти лоғарандом бо ҷомаю дастори на он қадар покиза, рухсораи чӯкидаву риши паҳни жӯлида, ошнои мадрасагии 25 сол пеши худро ба зур шинохт. найсонӣ магар шумо ҳамдуллоҳи найсонӣ нестед? пурсид фирдавсӣ. худам ҳастам, устод. дуяшон аз нав вохӯрдии бағалкаш карданд. шумо дар тус? пурсид шоир. хайр аст, хеле дигаргун шудаед, ба зудӣ нашинохтам. чӣ аҷаб, охир 21 сол гузашт. хайри мақдам, хуш омадед. баъд аз ин қадар солҳо. найсонӣ бо вуҷуди таорифи мизбон ба нишастани пеш аз ӯ ҷуръат накард ва фақат баъд аз нишастани ӯ бо тавозӯ дар пойгаҳ зону зад. вале фирдавсӣ ӯро хезонда дар паҳлӯи худ нишонид. аз нишопур омадед? кай омадед? 2 моҳ шуд. аз қазову қадар алон сокини шаҳри шумоям. ҳамаро нақл мекунам, устод. овозаи устод албатта кайҳо ба гӯши банда ҳам расида буд. дар маҳфилҳои нишопуриён ҳам достонҳое аз шоҳномаро ки баъзе ашхоси хуштоле тавонистанд ба даст оранд мехонанд. аҳсану офарин ба шоири муаззам вирди забонҳост. фирдавсӣ ба ӯ менигаристу собиқаи дури ошноияш бо вай аз дидаи хаёлаш мегузашт. дар мадрасаи нишопур дуяшон муддате шарикдарс буданд. сониян абулқосим бо исрори падараш ба тус баргашта таҳсили илмро дар мадрасаи он ҷо идома дод. ҳамдуллоҳ мулобачаи ғарибу бечорае буд. аз зодгоҳаш шаҳри сарахс ба нишопур, пойтахти хӯросон, барои илмомӯзӣ омада буд. бо фарошии масҷиду мадраса ва хизмати даргоҳи мударрисону талабагони пуркиса, писарони хонаводаҳои доро ризқи бихӯру намуре меёфт. аз талабагони пешқадам ба шумор мерафт. шеър мегуфт, гарчанде ки ашъораш ба фикри суханшиносон ҳам хом ва каммаънӣ мебаромаданд. гоҳ-гоҳ аз абулқосим ба вай кӯмаки моддӣ мерасид. падари абулқосим мулкдор ва дар хизмати девони хироҷи хӯросон буда ҳар моҳ ба писараш пул мефиристод. ба фирдавсӣ аз саргузашти 20 соли охираш нақл кард. нақлаш шикоят аз толеи наҳс ва ҳиссати аҳли карам, яъне хасисии тавонгарон ва соҳибмансабон буд. баъд аз хатми мадраса ягона шуғле ки маоши зиндагиашро барорад пайдо накард. ба муллои камбағал касе илтифот намекунад. дар ин замонаи шум фазлу камол беқадр аст. дар мадҳи давлатмандон ва соҳибмансабон қасидаҳо мегӯяд, аммо аз пушти ин шуғл сару сомоне пайдо накард. зеро кам воқеъ мешавад ки мамдӯҳе силаи қазоӣ диҳад. атрофиёни каҷсалиқаи мамдӯҳ ё ки бахилони бадсиришт шеъри шоирони ғарибро назди мамдӯҳ хоки кӯча мекунанд. хизматгор дастархон овард. нони гандуми хушбӯй, шири гарм ва асал
ҷоғи меҳмонро тафсонд. зоҳиран ӯ хеле гурусна буд, ки хӯрданиҳоро бо ғояти иштиҳо меошомид. ширро ҳурт мекашид ва пораҳои калони нонро ба асал ғӯтонда ва нима хоида фурӯ медоду гап мезад. хеле суханвар ва пургӯй буд. аз мадиҳа гуфтан маъюс шуда будам, лекин шунидам, ки ҳокими Туз мадиҳадӯст ва марди сахист. ба худ гуфтам, майдон фарох аст, боз гӯё бизан. ва ба номаш қасида навиштам. аз Нишопур то Туз пиёда таи мароҳилу манозил кардам, то қасидаро ба ҳоким гузаронам. аммо дарбонҳо ҷомаи даридаву кафши кафидаамро диданду ба қалъа роҳам надоданд. иттифоқо дар пои қалъа ба марди шамшодқомати озодалибосе бархӯрдам. саломаш додам ва пурсид аз ман, ки кистӣ? гуфтам, фалонии шоирам, аз Нишопур омадам. қасидае ба номи ҳоким дорам, мехоҳам ба вай гузаронам. он мард аз мулозимони ҳоким будааст. гуфт ҳокими Бухоро рафт ва кай баргаштанашро худаш медонаду худо. толеи шум ин бор ҳам коршикан омад. ахтари иқболи ман аз бурҷи наҳз берун нашуд, ки нашуд. қасида дар остину хун дар ҷигар, сарам рӯи шонаам афтод. нокому наумед мондам. мулозим чун донист, ки ғарибам, бекасу кӯям, ба ҳоли ман раҳм овард. гуфт назди қозӣ биравам, ки ӯ дирӯз як мулозими айёши качкулоҳашро аз кор рондааст ва шояд туро ба ҷои ӯ қабул кунад. ба манзили қозӣ рафтам. аз бомдод то пешин дар интизори баромадани ӯ ба дараш нишастам. оқибат ба намози пешин берун омад. зору гирён ба доманаш афтодам. офтоби пеши пояшро бусидам ва нолидам, ки ҳазрати шариатпаноҳро марди карим ва ғарибнавоз мегӯянд. ғарибам ва бечораам. бо умеде ба ин шаҳр омада будам ва ноумед шудам. агар ҳазратам ба ҳоли ман раҳм наёранд, ба хорӣ имрӯз ё фардо мемирам. қозӣ пурсид, кистӣ? аз куҷо омадӣ ва чӣ мехоҳӣ? худро ҳамон тавре, ки будаму ҳастам, муаррифӣ кардам ва илтиҷо намудам, ки маро хизмате фармоянд, то қути лоямуте ҳосилам шавад. суханам дароз шуд. маъзур дорад устод. алғараз ҳазрат бандаро ба мулозимати худ сарфароз гардониданд. аз даруни остини чиркини ҷомааш коғази лӯлапечеро баровард. қасидае, ки арз кардам, ин аст. коғазро ба мизбон, яъне ба Фирдавсӣ дароз кард. Фирдавсӣ лӯларо яла кард. коғаз қариб ним қулоч ва саросар аз хати уреб пур буд. ба сатрҳо хомӯшона чашм давонд. найсонӣ бо ҳаяҷони ботинӣ ба ӯ назар духта, дар чеҳраи ӯ фикрашро дар бораи қасида хонданӣ мешуд. хизматгор дар табақи сафолин палав овард. Фирдавсӣ аз рӯи одаташ хизматгорро ҳам сари таом нишонид. ҳар сеяшон халтапалавӣ бо гӯшти мурғ ва дорувор пухташударо тановул карданд. дастархон ғундошта шуда буд, ки Фирдавсӣ боз қасидаи найсониро ба даст гирифт. беовоз хондаравон гоҳ сари тасдиқ меҷунбонду аксаран сари инкор. маълум буд, ки дар манзума чизеро меписандад ва бештари онро намеписандад. қасида тақлидӣ ва суст буд. онро то охир хонду ба соҳибаш гардонд
таъаммул кард. магар нуқсоне ба назар расид? пурсид Найсонӣ. ба хотирам гузашт ки фаразан қасидаатон ба ҳоким расид ва ӯ хонд. ва фаразан аз шумо пурсад ки ту маро нахустин бор мебинӣ, пештар бори мусоҳиби ман нашудаӣ, корафтода нашудаӣ. аз куҷо медонӣ ки ман мазҳари хирад ва кони ҳикматам? ё ба фазл муваффақ ва ба илм ягонаам, ё ба адл бузурги даврон ва ба қувват рустами замонам? шумо чӣ ҷавоб медиҳед дар ин ҳолат? гумон намекунам ки вай чандон ақл дошта бошад ки чунин суолҳо диҳад, хандид Найсонӣ. фарз кардем ба ногоҳ ақлаш расиду пурсид, баъд ту чӣ ҷавоб медиҳӣ? мегӯям муддао ин ки ба ман чизе диҳӣ, аз он пас ту хоҳ соҳиби ин фазилатҳо бошӣ ва хоҳ набошӣ, ман коре надорам. Найсонӣ инро гуфта боз баланд хандид. Фирдавсӣ нахандид. гӯянда аз ханда боз истода буд ки шоир ин суханҳоро бар забон ронд. хуб мешуд ки шумо қасидасароиро ба шуъарои дарборӣ мегузоштеду худ ашъори ирфонӣ ё ки ғазал машқ мекардед. сукут карду боз идома дод. медонам шоиронро тангдастӣ ба мадиҳа гуфтан вомедорад, вале барои маоши зиндагӣ оё мумкин набуд ки шуғлеву касбе дигаре пеш гиред? касбе ҷуз шоирӣ надорам, чӣ кунам? замин надорам ки кишоварзӣ кунам, қувват надорам ки ба дари деҳқоне бираваму барзгараш шавам. касб омӯхтанам дер шудааст. аз шуғлҳои диния метавонистам имоматӣ кунам, вале куҷост масҷиде ки имоматии онро ба мани бесомон бидиҳанд? ҳусни хат надорам ки шуғли китобат пеш гирам, ё ки ба девони иншо ҳокиме ниёз барам. дар шаҳр ҷойи истиқомат ҳам ёфтед? қозӣ дар ваҷҳи маоши зиндагиятон чизе фармуданд ё на? оре, фармуданд. ҳар гоҳ ки дузде, қотиле, зиногареро ба маҳкама овардӣ, аз муддаиён хизматона мегирӣ, бо табассуми дардомезе гуфт Найсонӣ. ҳоло ҷойи истиқоматам даҳлизи қозихона аст. дигар дарвеш ҳар куҷо ки шаб ояд, сарои ӯст. вай дар чеҳраи мизбонаш осори хастагӣ мушоҳида намуда, дигар давом додани гуфтугӯро равон надид ва бархоста бо вай хайробод карду рафт. ғайб назанед, боз биёед, суҳбат боқист, аз паси ӯ гуфт Фирдавсӣ. албатта меоям, ваъда дод Найсонӣ. Абулқосим ӯро гуселонида дар боғ якдам гардиш кард. хост ҳавои тоза гирифта хастагиашро барорад. ҳикояти меҳмонашро бо диққат шунида бошад ҳам, аз тӯлу тафсили он хаста шуда буд. лекин гардиш мекарду хаёлаш боз ба саргузашти аламнок ва қисмати талхи Найсонӣ мерафт. дар воқеъ мадиҳа гуфтани Найсонӣ ва амсоли вай шоирони дигар аз ночорист, мегуфт ӯ дар дилаш. муҳтоҷанд, бенавоянд. хуб мешуд ки ӯро тавре дастгирӣ кунам. шоир ба ҳуҷра баргашта сари коғазу қалам нишаст. аз он баъд Найсонӣ боз зуд зуд назди Фирдавсӣ меомад. дуяшон шоҳмотбозӣ мекарданд. Найсонӣ дар вақтҳои талабаи мадраса буданаш ҳам шоҳмотбози ҳарисе буд. Абулқосим ба вай унс гирифт, гӯё ки дубора рафоқати айёми ҷавонии ҳарду барқарор гашта буданд. боре шоир аз Найсонӣ пурсид:
фикри издивоҷ кардан надорӣ? ин фикрро 30 сол боз дорам, хандид Найсонӣ. аммо куҷост зане ки ба мани бесомон бирасад? ва агар расад ҳам, ман ӯро куҷо менишонам ва ба чӣ мепоям? агар бароятон беваеро пайдо бикунем ва кулбае ҳам биёбему дуятонро биншонем, розӣ мешавед? гуфт Фирдавсӣ. розӣ мешудам, вале рост бигӯям метарсам. мабодо ки дучори хархашаву дарди сари тозае бишавам. албатта зандориву катхудоӣ беин намешавад, вале мумкин аст роҳаташ, саодаташ аз хархашаву дарди сараш бештар барояд. ва мумкин аст баръакс ҳам шавад. модом ки издивоҷи марду зан фарз аст, дар ин амр такя ба таваккал бояд кард. дуруст, вале амр аввал бояд ки имкони воқеъ шуданаш бошад, то кас бо таваккал бар он иқдом бикунад. дар ин мавзӯъ бо Найсонӣ сухан ба миён овардани Фирдавсӣ беваҷҳ набуд. аз ҳамон рӯзи мулоқоти нахуст бо Найсонӣ дар сари шоир чунин хаёле пайдо шуда буд ки агар хизматгорзанаки хонаводааш Равшан бо Найсонӣ издивоҷ кунад, чӣ шавад? ҷавонзан 2 сол боз бева аст. ба вай шавҳар, ба сағираҳояш мураббии мардина дар кор буд. агарчи паяндар ҳам бошад, марде ки то 48 солагӣ хонадор нашуда ва дар орзуи оила умр ба сар бурдааст, албатта бояд шавҳари ғамхору меҳрубоне шавад. ӯ дар хонаи Равшан зиндагӣ ва ӯро бо кӯдаконаш саровонӣ хоҳад кард. Абулқосим дар ин бора дар хона бо ҳамсараш маслиҳат кард ва фармуд ки фикри Равшанро низ бифаҳмад. Равшан занаки бекасе буд, хешу табор надошт. дар хонаи яке аз дӯстони падараш ятима калон шуда буд. 5 фарзанд ёфта буд. 3 нафари онҳо дар хурдсолӣ мурданд. модари беваи муштипар 2 бачаи хурдсолашро бо хизмати хонаводаҳои касон дар машаққат парварид. сониян ба даргоҳи Фирдавсӣ омад. занаки меҳнатӣ, бо дасту пой ҳам озода, камгап, боҳаё ва ҳалимае буд. Фотимабоно аз хизматаш розӣ, ба вай ва ҳам ба кӯдаконаш меҳрубонӣ мекард. дӯсташ медошт, аз вай ҷудо шудан намехост. вале агар имкони шавҳар карданаш пайдо мешуд, на фақат мамнуият карданӣ набуд, балки ҳозир буд ӯро ҳам чун духтар ё хоҳари худаш ба шавҳар барорад. Фотимабоно пеши ӯ Найсониро аз қавли шавҳараш ба хубӣ васф карда, ба издивоҷи бо ӯ раъяшро пурсид. то шумо маро наронед, ман аз хонаатон, аз хизмататон рафтан намехоҳам, гуфт Равшан. ман ба даргоҳи шумо омада, ба ҷои модарам модар, ба ҷои падарам падар ёфтам. меҳрубонии шумо занги хориву кулфатҳои кашидаамро аз дилам зудуд, яъне равонд. ман он мардро намешиносам ки кӣ медонад бо вай аҳволи ману бачаҳоям чӣ гуна мешуда бошад. хоҷа ӯро ба хубияш мешиносанд, гуфт Фотима. худ шоир ҳам будааст. шоирон нармдил ва ширинсухан мешаванд. ихтиёр ба худат, боз фикр кун. ман туро на фақат намеронам, балки агар тақдират бошаду шавҳар кунӣ ҳам, умедворам ки хонаи маро тарк накуниву омада хизмат карда гаштан гирӣ. то худатон маро наронед, такрор кард Равшан, ман хоҳ шавҳар равам ва хоҳ наравам, дар хизмати шумо мемонам.
оби дида карду афзуд: хоҷа ва шумо ягона муттақо, ягона сарвару сарпаноҳи ман ва бачаҳоям ҳастед. агар барои ман ҳаминро лозим ва муносиб медида бошед, ман чӣ ҳам мегуфтам, тақдирам ба дасти шумост. чун найсонӣ дафъаи дигар назди фирдавсӣ омад, шоир ӯро як ҷомаи нави алоча, як дастор ва 50 дирам пул дода гуфт, ки ҷумъаи оянда ба никоҳ тайёр шавад. рӯзи ҷумъа имоми масҷиди бож дар хонаи равшан ӯро бо гувоҳии фирдавсӣ ва яке аз ҳамсояҳо ба найсонӣ никоҳ кард. арӯсро фотимабону аз бисоти худ сару либоси лозима пӯшонда буд. домод ғайр аз 50 дираме ки фирдавсӣ ба вай инъом карда буд, худ ҳамин миқдор пасандоз ҳам дошта ва қозии тобирон ба муносибати издивоҷи мулозимаш якбора ба ҳимат омада аз киссаи худ 40 дирам ба пасандози вай афзуда буд. аз ҳамин дастмояи домод зиёфатчаи ҷашни арӯсӣ барои 5-6 нафар меҳмон тартиб дода шуд. найсонӣ рӯзҳо ба шаҳр ба мулозимати қозӣ мерафту бегоҳ ба оилааш бармегашт. баъзе шабҳо дар ҳуҷраи фирдавсӣ дуяшон шоҳмод мебохтанд. найсонӣ қасидагӯиро тарк карда буд. барои ин шуғл на вақт меёфт ва на ҳавсалае дошт. ба марди оиладоршуда мулозимати қозӣ маъқул набуд. вай аз он хизматаш то рафт дилгир мешуд. ба фирдавсӣ мегуфт, ки агар шуғли дигаре ёбад, девонхонаи қозиро тарк мекунад. шуғли дигар дар аввали тирамоҳ ёфт шуд. дар бож фақат як то мактаби писарбачагон буд, ки ҳамаи бачагони толиби мактабхониро фаро намегирифт. муаллими дуввум набуд. 10-12 нафар бача ба шодоб рафта дар пеши муаллим ба лафзи тоҷикии мо домуло он ҷо сабақ мехонданд. фирдавсӣ ба найсонӣ таклиф кард, ки дар пеши масҷиди маҳалла мактаб кушода ба таълими шогирдон машғул шавад. ин таклиф ба найсонӣ маъқул афтод. вай бачаҳои маҳалларо ғон карда фарошхонаи назди масҷидро рӯбучин кунонид. ба фарши он паххолу бурьё андозонд. пораи намадеро ҳам дар пешгаи хона густурда худ бар он нишасту омӯзгориро оғоз кард. шогирдонаш як 20 нафар, иддаи навомӯз, дигарон муддате дар мактаби шодоб таълим гирифта нимкора саводе бароварда буданд. баъзеашон қуръон ва бархе китобҳои дарсии форсиро мехонданд. аз рӯи таомул падару модарони шогирдон дар рӯзи муайяни ҳафта ба домуло дастархон ё бахшише мефиристоданд. ғайра аз ин ба муносибати ҷашнҳо ва маросимҳо низ ба вай бахшишу тӯҳфаҳо равон мекарданд. як қисми ризқу рӯзии муаллим аз ҳамин дастархону бахшишҳо мебаромад. ба илова равшан низ ҳар бегоҳ аз ошхонаи фотимабону хӯроке меовард. найсонӣ дар вақтҳои фориғ аз муаллимӣ ва аз дигар ташвишҳои рӯзгораш дар корҳои боғу роғи фирдавсӣ ширкат мекард. ба ҳамин равиш акнун зиндагии ӯ сару сомонае ёфта буд.